ба хотири эҳёи анъанаҳои миллӣ ва пос доштани суннатҳои аҷдодӣ, махсусан оммавияти гӯштини миллии гӯштингирӣ, ҳамасола дар ҷашни Наврӯз дар қаламрави мамлакат мусобиқаҳои зиёди паҳлавонӣ ташкилу гузаронида мешавад, ки ҳазорон мухлисонро ҷамъ меорад. воқеан гӯштини миллии суннатӣ то имрӯз бо ҳамон шаҳомату зебогиаш миёни мардум маҳбубият дошта, дар фасли баҳору Наврӯз мусобиқаҳо бештар доир мегарданд. бе муҳобо гуфтан мумкин аст, ки сермухлистарин навъи варзиш дар кишвар гӯштини миллии аҷдодӣ мебошад. исботи ин гуфтаҳо муҳити майдонҳои паҳлавонӣ дар манотиқи ҷумҳурӣ мебошад. одатан аз қадим мутобиқ ба ҳамон анъаноти ниёгон, ки бештари майдонҳои паҳлавонӣ дар талу теппаҳо ва ҳавои кушоду дар домани кӯҳҳо роиҷ буд, то имрӯз идома дорад. илова бар ин, баробари ҷаҳонӣ шудани гӯштини миллӣ дар маркази кишвар шаҳри Душанбе низ мусобиқаҳои байналмилалӣ дар як сатҳи баланд ташкилу роҳандозӣ карда мешавад, ки на танҳо паҳлавонони худӣ, балки аз хориҷи кишвар ҳам ширкат мекунанд. дар маҷмӯъ нуфузу манзалати гӯштини миллии аҷдодӣ то рафт боло мешавад. дар маҳаллаи ҷӯйбодоми ноҳияи Синои пойтахт мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ дар риштаи гӯштини миллӣ бахшида ба ҷашни Наврӯз баргузор гардид, ки паҳлавонон аз 4 ноҳияи шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ ширкат варзиданд. дар оғоз 2 тан аз мӯйсафедони рӯзгордидаи маҳал ба майдон баромада бо рақсу бозӣ, ки хоси мероси ниёгони мо аст, ва сабқати паҳлавонон идома бахшиданд. албатта мусобиқаи мазкур чандон нуфузи баланд надошт, аммо барои паҳлавонони навкору ҷавонони ҳавасманд бисёр саривақтӣ буд, зеро аз чунин майдонҳои кӯчак наврасону ҷавонон обутоб ёфта то ба сабқатҳои бузург роҳи худро ҳамвор мекунанд. و همه شما معلوم است که این روز گوشتین ملی ما در تمام جهان مشهور شده گشت. ما حرکت کنیم که آینده جوانان همین ورزش گوشتین را زیادتر کنند و جوانان بیرق تاجیکستان را در جهان بلند بردارند، نام دولت تاجیکستان همه پیش باشد و جوانان را پروردگار کریم به همین راست هدایت کنند، همه وقت دولت ما تنج امانی باشد. ما امروز برای پهلوانان برای کار میخواهیم و پهلوانانی که در اینجا حضور دارند مرحمت برای میدان ایدلر است. هر کسی که میخواهد با همدیگر گوشتین گیره اینا میدان تیار است. انا سالمای بهترین موندگیان مرحمت برای کارتون. خدا نگهبانتون شود. рисолати аслии имрӯзиён посу ҳимояи оини гузаштаи хеш буда, онро чун мероси гаронбаҳо баҳри ояндаҳо ҳифз кардан аст. баргузории гӯштини миллӣ дар ҷашни Наврӯз бесабаб намуда, ниёгони мо аз замонҳои қадим ба хотири солиму тануманд ба воя расидани насли навр аст, ин гуна анъанаҳоро то имрӯз ба мерос гузоштанд. бубинед, кӯчактарин фарди Тоҷикистон ба ин анъаноти аҷдодӣ таваҷҷӯҳ дорад ва бо майлитом дар майдон гӯштингирӣ мекунад, ки ин шаҳодати он аст, ки паҳлавонӣ дар хуни тоҷикон аст, вагарна ин кӯдакон аз куҷо омӯхтанд?
наврасон бо умеди паҳлавони муваффақ шудан дар оянда аз ҳоли ҳозир худро дар майдон мутобиқ мекунанд. дар наврӯзи аз душанбе бар ҷӯйбодом омадам 8 нафарро шикаст додам. ҳар сол ман ба наврӯзиҳо тайёрӣ мебинам ва ман иштирок карда соҳиби тӯҳфаҳо хеле зиёд мешавам. имрӯз мо ба паҳлавоне ки гӯштин гирифтам онҳо сахт буданд, ман шикастшон додам. чун болотар ишора кардем, ҳарчанд ин мусобиқа дар сатҳи маҳал буд, аммо аксар паҳлавонон аз шаҳру ноҳияҳои дигари кишвар ширкат намуданд. чӣ гунае ки дастандаркорон мегӯянд, ҷаҳонӣ шудани гӯштини миллӣ барои тамоми паҳлавонони тоҷик як ангезаи иловагӣ бахшид. зеро агар солҳои пеш фақат дар дохили кишвар ҳунару маҳорати худро нишон медоданд, ҳоло бошад имкон доранд ки аз чемпионатҳои осиё то ҷоми ҷаҳону чемпионатҳои ҷаҳон ҳунарнамоӣ конанд ва аз ин лиҳоз чунин мусобиқаҳо хеле муҳиманд. албатта имрӯзҳо дар асоси нақшачорабиниҳои бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Синои шаҳри Душанбе мо тасмим гирифтем ки дар ноҳияи Сино дар маҳаллаи ҷӯйбодом баргузории гӯштини миллӣ дар бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ баргузор намоем. албатта бубинед ки имрӯзҳо бисёри ҷавонон шавқу рағбати бениҳоят зиёде дорад ки дар ин мусобиқаи мазкур омада иштирок варзанд ва бевосита бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино ҷоми раиси ноҳияи Синои шаҳри Душанбе баргузор намуд. дар ҳар як маҳаллаҳои ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи гӯштини деҳа ба деҳа рафта истодааст ки аз он мо варзишгароне ки дар дохили ана ҳамун маҳаллаҳо ҷойгир ҳастанд аз он ҷо интихоб намуда дар сатҳи байналмилалӣ тайёр намуда ва Тоҷикистони азизи худро дар дигар давлатҳо муаррифӣ менамояд. мусобиқаи имрӯза нишон дод ки муҳаббати гӯштини аҷдодӣ дар ниҳоди ҳар як ҷавони кишвар ҷой дошта, новобаста аз варзишгари ҳирфавӣ будан ё набудан аз нозукиҳои он бархурдоранд. чизи дигаре ки ба мусобиқаҳо ҷазобияти бештар зам мекунад, таваҷҷӯҳи зиёди мардум ба гӯштину паҳлавонӣ мебошад. хеле маъракаҳо бисёртар шуда ба фоидаи ҳам ҷамъиятаи ҳам мардум ҳам ҷавонон. ҷавонои мо лоиқи ҳама чи ҳастанд, хусусан дар соҳаи санъату спорту маданият. мо бояд кӯшиш намоем ки барои ҷавонон шароит муҳам овардем ки бештар ба спорт машғул шаванд. таҳкурсии мо гӯштингаро вақте ки ба дигар намудҳои гӯштини самбо зудо ки мегӯянд, таҳкурсии мо аз ҳамин гӯштини майдон сар мешавад. вақт дар ҳамин гӯштиниҳое ки майдонӣ ки мегӯянд, баъд ба гӯштинои намуди зудо, самбо ба дигар намудҳои гӯштини мегузорем. маънол бошад дар ин майдоне ки ҳозир дар инҷо гӯштини рафта истодааст, дар инҷо 5 рақиби худро мағлуб карда ва тӯҳфаҳои беҳтарин ва ҳоло интизорем ки ягон рақибе пайдо кунем то ки муборизаи худро давом диҳам. дар инҷо паҳлавонҳо аз ҳама гӯша канори Тоҷикистон ҳастанд. вазнҳои сабук ҳам ҳастанд, вазнҳои вазмин ҳастанд. дар вазнҳои сабук як беҳтарин паҳлавоное ки дар инҷо ҳунарнамоӣ карданд, аҳкомдин Мирзоев ки аз ноҳияи Тавилдара ки дар инҷо хело рақобати хуб карда ва паҳлавонои вазмин ҳам дар инҷо рақобат карда то ки ғолиб бароянд. умедворам ки дар ҳамаи гӯштин касе ки машқ тамринҳои дастаҷамоние ки зиёд кардааст ва арақи ҷабине ки дар болои карьёр резондааст, ғолиби тӯҳфаҳои беҳтарин шавад.
масъулини варзиши ноҳияи Сино мегӯянд ба ҷуз дар арафаи ҷашни Наврӯз ҳамзамон дар доираи нақшаҳои тарзӣ намуда давоми сол мусобиқаҳои зиёд дар маҳаллаҳо аз риштаи гӯштини миллӣ бо усули деҳа ба деҳа доир мегардад, ки солҳои охир самараи хуб ба бор меорад. мураббиёни гӯштин ҳам аз роҳандозӣ шудани чунин мусобиқаҳо изҳори хушнудӣ мекунанд. аксари паҳлавонои хуби мо аз гӯштини майдонӣ паҳлавон мебуранд ва берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон баромад мекунанд. имрӯз чуноне ки дидем ноҳияи Синои шаҳри Душанбе гӯштини Наврӯзӣ ба муносибати Наврӯз гӯштин дод, ки дар ин гӯштин аз хурд то калонсолон қувваозмоӣ карданд ва мукофотҳои беҳтарин буд. хуб аст ки ҳамин анъана то ҳозир рафта истодааст ва паҳлавонои калоне мебинем ки дар ин мусобиқаҳои наврӯзӣ, ҷашнҳои наврӯзӣ баромад мекунанд. Саидраҳмон Шорух, Раҳмоналӣ, Муҳиддин Асадуллоев ва боз чанд паҳлавони дигари мардумӣ, ки дар майдонҳо зиёд баромад карданд, бо ҳунарнамоиашон хотири мухлисонро шод гардониданд. гӯштингирони навкору наврас ҳам имрӯз аз пирӯзиҳои худ истиқбол мекарданд. мо агар хоҳем дар ин майдонҳо ғолиб боем, асосан бояд машқу тамринҳоро зиёд кунем. барои ҳамин мо ҳарсола барои гӯштиниҳои наврӯзӣ тайёрӣ мебинем, кӯшиш мекунем ки дар ин мусобиқаҳо иштирок кунем. ман дар оқибати имрӯза дар наврӯзӣ бар 3 ҳарифи худам ғолиб омадам ва аз ин хеле хушҳолам. инҷо ҳамаи рақибот пурқувват ҳастанд, ҳама машқу тамрин мекунанд ва ба омодагӣ ҷиддӣ меоянд. онҳо ҳам кӯшиш мекунанд ки дар ин наврӯзӣ ғолиб оянд. ёдовар мешавем ки дар қатори дигар расму оини миллӣ баргузории гӯштини суннатиро ниёгони мо яке аз анъанаҳои муҳим медонистанд, ки ин рисолат имрӯз ҳам шаҳомати худро гум накардааст. барои ба даст овардани ҷоизаҳои асосӣ паҳлавонон талошу муборизаи ҷиддӣ намуданд. ёдовар мешавем ки дар чунин майдонҳо ҳунару маҳорати паҳлавонон ҳамеша қадр гардида ғолибон бо тӯҳфаҳои гуногун мукофотонида мешаванд. тибқи анъанаҳои гӯштингирӣ майдони имрӯза ба номи Шорух Ятимов монд. дар гӯштини имрӯза хеле хуб баромад кардам, ба 4 ҳарифи худ дастболо шудам. чизи тӯҳфаи асосии ҷон буд, инҷоро ман соҳиб шудам. хеле кӯшиш мекунам ки боз дар дигар наврӯзиҳо ва гӯштиниҳое ки метиҳанд ҷойҳои намоёнро сазовор гардам. мо паҳлавонон хеле хушҳол ҳастем ки дар ин чорабиниҳо барои мо тӯҳфаи хеле хуб мемонанд, ки мо аз он рӯбаланд мешавем ва хубтар гӯштин мегирем. дар маҷмӯъ гузарондани мусобиқаҳо миёни сокинони маҳал бевосита метавонад барои пайдо кардани чеҳраҳои нав мусоидати фаъол кунад. бино ба иттилои бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Сино, баргузории чунин мусобиқаҳо пайваста ба нақша гирифта шудааст, ки давоми сол роҳандозӣ мегарданд.